ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Агар шумо бихоҳед ки ҷоҳои арзони бозорро фаҳмиданӣ бошед, марҳамат якум ба канали мо меҳмон бошед, обуна шед. ман шуморо ваъда медиҳам ки ҷоеда ки чӣ чизи арзон ҳастад дар бозор, шумо ай канали ма ёфта тамошо карда метавонед. дар куҷо чизи новинка ҳай, аввал дар канали ма мебирояд ки шумо ҳамуро метавонед ки тамошо кунед, ҷоша аниқ бифаҳмед, рафта баъд харидорӣ кунед. мо барои подписчико чизе ки ва ё гап мезананд, мувофиқи талаби ҳамо видео мекунем. касе ки видеои талаб кардагиш дер мебирояд хафа нашава, чӯбаки ҳамин бори нав ки омад ҳамун чизи мехостагӣ шумо дидам худам даки маъқул шид, ҳамун чиза иншоалло ба амри худо ма пешкаши шумо мегардонам. боқӣ сарбаланд бошед. марҳамат, видеои нави мо барои шумо тамошо кунед, лайк кунед. зинда бошед шумо. дар ин ҳамин навори ки шумо дидестед, бозори Корбон, бозори нав Корбон, ҳафтум дарвоза бозори нав суроғ кунем. биёед ҳаштум рияд дора, бо ҳамин ҳафтум дарвоза ҳаштум риядаш меен, ахираш меен. ан ҳаминҷода ина марҳамат нигаҳ кунед, чӣ қадр бинед палточаи базебакай 120 сомон таҳаш мех дора, пешаш ороишо дора, капшон дора, лекин то размери 50-52 ҳастай. расветка 5та расветка дора, 5та 6та расветка дора. ба дараҷаи оли хушруван мех доранд, дуруношун фасонак. нархаш гӯё ки студентский 120 сомонак. 120 сомон барои як хелу дамора бисёртар метавад, не ки барои як хелу дамора ҳисоб намехӯрад. барое ки ё 200 сомон ҳам ҳастанд дар ин бозор, дона 200 сомон мефушанд. ай мардак вақте ки бо пеш омадӣ қатиш нарх кардӣ, бо арзон карданашам мумкин ай. инаҷода ина марҳамат бинед ки кожункаҳои дарозшам ҳастай, короткишам ҳастай. 150 сомон нархи кожунка. ина бибинед, ман кожаша қапидам, кожашам хела кожаи бақувватай, хеле кожа заминӣ теле дермантӣ нестай. ина ай пеш ман мира гирифтам, сиёмка кардам ки шумо бо хушрӯтар бибинед. чӣ ба ки ира кожаш фарқ мекунад ай дига кожое ки ҳастанд. нархаш 150 сомон ай. размериш то 52 ҳастай пака бозорда. касе ки мехоҳад меоя ҳафтум дарвоза бозори нав, ҳаштум рияд меоя, бо қатъи мардак савдо кунед, бо савдои нағз мекунад, муомилаш хуб ай. марҳамат биен шумо харидорӣ кунед. инаира бо ман мира ай пеш гирифтам ки ё хаёхи мисол агар дар манекен бошанд, бо хеле хича ҳуй мекунад, хушругиш мебирояд. ё ҳами тал кардагиан рӯбарӯ аптояйҷа. ина снимаиши капшон дора. як рӯз беста баъди хеле ҷинҷиёш гум мешава, гуфти бародаро ғиҷимош гум мешава, баъд хеле мешкуфа, ҳамин чиз бо фасонтар меояд. дани момент 5та расветкаш мондагиай. таш наи куртко таш шерстай, шерсти якум сорт, но кожаш кожаи хубай. ҳамин 2-3 сол озод шумо метавонед ки вайрон нашида бипӯшед бигардед. 2-3 сол пас бо моддаи навш мебарад. ҳар сол кун модда нав шидестай. ина 120 сомон, 130 сомон сар мешавад кожачо, то 150 сомона. ин бо нархи донашай. вақте ки шумо опту мехаред, бо шумо да арзон метаҳанд. ин ҳами вазифаи ма, ҳамин ҷои арзона шуморо нишон додан. вазифаи шумо ҳамун подписатсия карданай, ҳамҷода як лайкака, ҳамун лайкака монданай, дига ягон вазифа нест шумо да. хай бисёр дуо метаҳед, раҳмат касе ки дуо метаҳад барои дуо доданаш, ки аснови ҳамин пешравии кори мо ай дуои шумо ай. ина марҳамат 120 сомон. ё ҳам ҳамуай расветкаи дига хелшай. ина расветкаш дига хел. айнаи ду таи мондагӣ ё тамом шидагианд. ира метавонед ки ина ё 80 сомон. 80 сомони марҳамат. ин паштик биё ки ҳамин нархи хитой додестай. ин чизо хитоянд, ӯзбекистон нестанд. ягонташ моли ӯзбекистон
чӣ нест. барои ҳамун бепарво шумо метавонед ки биёен харидорӣ кунед. Инаи бо ма чӣ сияша нишон дода истам шумода ки чӣ хел фасона расветкаи дигаша ба дараҷаи олӣ ҳами хай одаме ки кожа мепӯшад духтаракода беҳад фасон мебироя. Анаи ҷемпер нархаш 310 сомон аст, 300 сомонда мета. Бисёр аккуратни ҷемпер, фасон, хушрӯ. хел материалшам материали ҷемпери хушрӯи хеле крепкия. Вақте мехапиш мефаҳмӣ ки качество дора обши. Качествоаш фарқ мекунад. размери то 56 пака ҳастай. харидор бошен, марҳамат биёен. И ҷемперо ҳастанд дар қатори шашум, дарвозаи ҳафтум дар қатори шашуманд. бо мумкина ки савдо куна қайтон бо арзонтар мекунад соҳиби бор. соҳиби бор мега ки касе ки амира харидагия 3 сол пӯшидагӣ гаштаистанд, пака гаштаистанд. намарамад амин ҷемпер амин сорташ беҳад мада маъқул шид. нархаш 300 сом. Ман нархи донара гуфтаистам. шумо метавонед ки бо худтон вибр кунед, бо хачи савдо кунед. анаҷа бурукои женский ҳастай. ай 100 сомон сар мешава то 120 сомон, 150 сомон. мехдорош 150 сомонанд. чӣ мегӯям, пашмдор. ай друнушки пашм дора и 150 сомон. 1000 суми расиски. размер то 50 дорам. анаҷа бо балшимирка дорам. инаёш 46 размер. ина материалаш беҳад ғавсай. нархаш 120 сомон. то 58 пуша метавонад ки пуша ай 46 то размери 58 балшимирка. нархаш 140 сомон. балшимиркаш бо 10 сом 20 сом фарқия дорад. ина ҷамо барои киртора барои шумо ба навор гирифтем. ира барашка меган. барашкаҳои фасон аҷоибот хеле гили қолинӣ доранд ё навинкошам бо ай 48 размер сар мешавад то 58-ма. барашкаҳои беҳад фасон глош необични. ина марамат биен харидорӣ кен. и прамои дар дарвозаи ҳафтумай. ами сари рада ами ҳафтумда дуромаден рост омадан мегирен. ами дим қаторда ами сари рада ами барашкаҳо ҳастанд. нархиш 180 сомон. ин ами чизе ки дидестен то размери ай 48 то 58 шумо метавонед ки биёен анҷа харидорӣ кунед. ман ҳамун ҷойра шуморо ба навор мегирем ки ақаллан размери балшимирка дошта бошад ки шумо битавонед чизотона харидорӣ кунед. ина марҳамат чизое ки качествашон баландай барашка меган. ина ҳамаи моделош ҳастай хеле фарқият доранда. ай дига кирто бо як бор дига мегӯм касе ки дар канал обуна нестай марҳамат обуна шава. обуна шидани шумо ҳамин мешава ки шумо ҳар рӯз мефаҳмед ки дар бозори Корбон чӣ чизи нав биромадай, чӣ чизи нав дар куҷоай. шумо метавонед ки маълумот бигиред. ҳам бозори Корбон гӯё ки дар хонаи шумоай. на 180 сомон. марҳамат бибинен куртои ғавс барашка. барашкашонам меган, барачаам меган яхе ҷода. марҳамат то видеои оянда боз як видеои зури дига ҳастай. пага насиб боша тамошо кунед. боқи сарбаланд бошен. худоҳофиз.